Истиқлоли давлатӣ барои мардуми тоҷик калиди саодат ва дастёбӣ ба зиндагии арзанда маҳсуб мешавад. Бешубҳа, мо танҳо баъди ба даст овардани истиқлол тавонистем дар соҳаҳои гуногун ба рушду комёбиҳо ноил гардем, аз ҷумла дар соҳаи тандурустӣ. Соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати ҳукумати мамлакат ба шумор меравад. Бо бовари комил гуфтан мумкин аст, ки дар даврони соҳибистиқлолӣ соҳаи мазкур бо суръати баланд рушд намуд ва як қатор дигаргуниҳое, ки дар ин давра ба вуҷуд омаданд, боиси арзёбианд. Дар давраи 30 соли истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон комёбиҳои назаррас дар соҳаи тандурустӣ ҳастанд. Ман барои мисол мегирем пайвандсозии узвҳо. Аввалин маротиба бо ташаббуси бевоситаи Пешвои Муаззами миллат, Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон 10 сол пеш пайвандсозии гурда дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷорӣ карда шуд, ки агар 20 сол пеш гирем, барои пайвандсозии гурда ба Ҷумҳурии Халқии Хитой, ба Ҳиндустон, ба Амрико, ба Аврупо мерафтанд. Маблағе, ки барои пайвандсозии гурда сарф мешуд, аз 75 то 150 ҳазор евро буд, қариб 200 ҳазор доллар. 3 соли охир пайвандсозии ҷигар ба роҳ монда шуд, пайвандсозии буғумҳои устухон ба роҳ монда шуд, ки ман фикр мекунам, ки як пешбинавии назаррас аст, ки ҷумҳурии мо аз аввалинҳо шуда дар Осиёи Марказӣ ба ин кор даст заданд. Дуюм, ин кушодашавии муассисаҳои нави тандурустӣ, ки бисёрсоҳа ҳастанд, бисёрсоҳа ба мардум хизмат мерасонанд. Масалан, агар дар соҳаи солимии модару кӯдак гирем, марказҳои перинаталӣ дар шаҳри Кӯлоб, мана дар шаҳри Бохтар рӯзҳои наздик кушода мешавад. Дар соҳаи бемориҳои рӯҳию равонӣ гирем, дар соли 2013 аз ҳисоби Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, дар маркази шаҳри Хуҷанд, маркази бемориҳои рӯҳии вилояти Суғд бо маблағгузории 9 миллион сомонӣ кушода шуд. Баъдан дар соли 2018 дар ноҳияи Рошқалаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон беморхонаи вилоятии бемориҳои рӯҳӣ бо таҷҳизоти навтарини замонавӣ, дуошёна, бо тамоми шароите, ки лозим аст барои корбарӣ, кушода шуд. Пештар ин дар як бинои вайронае, ки умуман дар хонаи як шахс ҷойгир буд, ки ба ягон талабот ҷавобгӯ набуд. Дар ноҳияи Айнӣ шӯъбаи бемориҳои рӯҳӣ ба ягон талабот ҷавобгӯ набуд. Дар моҳи сентябри соли 2021 бо маблағгузории Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, маблағгузории ноҳияи Айнӣ, маблағгузории ҳукумати вилояти Суғд шӯъбаи бемориҳои рӯҳӣ бо иқтидори 25 кат, бо тамоми таҷҳизоти навтарин ба истифода дода шуд. Санги асос барои беморхонаи бемориҳои рӯҳии вилояти Хатлон дар минтақаи Кӯлоб дар соли 2017 аз тарафи Асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ, Пешвои Муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гузошта шудааст ва сохтумони он идома дорад. Ман фикр мекунам, ки дар соли 2022 ба истифода дода мешавад. Ҳоло дар кишвар муассисаҳои зиёди тандурустӣ фаъолият мекунанд, ки бо навтарин таҷҳизоти техникӣ муҷаҳҳаз мебошад. Яке аз инҳо муассисаи давлатии бемориҳои равонӣ мебошад. Бо дастгирии давлату ҳукумат дар муассисаи мазкур шӯъбаи нав кушода шуд. Шӯъба барои 60 нафар пешбинӣ шудааст. Имкон ҳаст, ки 60 нафар бемор пурра дар шароити муосир ба табобат фаро гирифта шаванд. Он бо тамоми таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз мебошад, аз ҷумла 60 кати хоб, 11 ҳуҷраи бистарикунонӣ, ҳуҷраи мудири шӯъба, ҳуҷраи сарҳамшира, ҳуҷраи доругузаронӣ таъмин аст. Масоҳати умумии шӯъба 3000 метри мураббаъ ва масоҳати бистарикунонии он 450 метри мураббаъро ташкил медиҳад. Ошхона барои 60 нафар дар як вақт, ҳаммом ва ҳуҷраи ҷомашӯӣ бо шароитҳои зарурӣ муҳайё гардидаанд. Шӯъба бо системаи гармии доимӣ ва бо компютерҳои корӣ пайваст мебошад. Имрӯзҳо аз тарафи сарвари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, муҳтарам Пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон барои пешрафти соҳаи тандурустӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир мегардад. Мо, табибон, кӯшиш менамоем, ки ба боварии сарвари давлат арзанда бошем ва меҳнати худро дареғ надошта, ба беморон хизмати худро расонем. Мо бениҳоят хурсандем, ки чунин шӯъбаи нав дар беморхонаи мо кушода шуд ва бо тамоми таҷҳизоти тиббии муосир муҷаҳҳаз мебошад. Ин шароитҳо мо табибонро нисбат ба кори худ дилгарм менамояд. Кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки бо дили пок, бо дили соф ба халқу миллат, ба халқу давлат хизмат намоем. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифзи солимии аҳолиро, ки бойгарии давлат аст, дар меҳвари сиёсати худ қарор додааст ва бо ин мақсад дар ҷумҳурӣ муассисаҳои нави тандурустӣ бунёд гардида, бо дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳа муҷаҳҳаз карда мешаванд, то хизматрасонии тиббӣ ба сокинон боз ҳам хубтару беҳтар ба роҳ монда шавад. Имрӯз шароит аз тамоми кормандони соҳаи тандурустӣ тақозо менамояд, ки барои баланд бардоштани сифати хизматрасонӣ талош намуда, ҷиҳати ободӣ ва тансиҳатии халқ ва мардуми Тоҷикистон содиқона хидмат намоянд, зеро табибон бо сарнавишти инсонҳо ва тансиҳатии онҳо машғул ҳастанд, изҳор доштанд зимни баромадҳояшон Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Ҳамаи ин пешравиҳои соҳа бе дастгирии ҳукумат, бе дастгирии давлат намешавад. Мо дастгирии бевоситаи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои муаззами миллат, Президенти азизи моро дар ҳама вақт эҳсос мекунем. Дар ҳар як баромадашон, дар ҳар як паёмашон дар ин бора махсусан таъкид кардан мегузаранд. Мо кӯшиш мекунем, ки вобаста ба ҳамин ғамхориҳое, ки ҳукумат ба нисбати соҳаи мо, умуман нисбати соҳаи тандурустӣ карда истодаанд, ба халқу ватан, ба ниёзмандон кӯмаки тиббиро, на фақат тиббиро, асосан шахсони бисёре ҳастанд, ки ба ёрии рӯҳӣ ниёзманданд, мо ҳаракат мекунем, ки ба ин шахсон ёрдам расонем, сифати корро беҳтар кунем, сифати хизматрасониро беҳтар кунем. Ҳамаи ин дастовардҳо ба шарофати соҳибистиқлолӣ ва амнияту субот, ки бунёдгузори он Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, ба даст омадааст. Вазифаи ҳар як шаҳрванд аст, ки ин арзишҳои қиматбаҳоро ҳифз намояд ва дар таҳкими сулҳу субот ва истиқлоли ватан саҳми муносиб гузорад. Барҳақ, сиёсати ҳадафманду сулҳпарвари мо, тоҷикон, ба масире майл дорад, ки рӯбарӯямон ҳамеша шукуфоиву сарсабзӣ ва созандагиву бунёдкорӣ аст. Мо миллате ҳастем, ки ҳар лаҳзаву ҳар соат ба сӯи фатҳи қуллаҳо дилпурона қадам мегузорем. Дирӯзамонро ба хотир оварда, имрӯзамонро боз ҳам зеботару ободтар мекунем ва ба фардоямон бо ниятҳову умедҳои тоза менигарем.